Алейкум дӯстони азиз, айни ҳол мо бозори Қурғонтепа омадагим, нарх навои билета мефаҳмем, пешкаши бародаро мекунем. Зинда бошед, сарбаланд бошед, ози ҳама аз як каса тухор мегардем, нарх наворо мебинем. Худово нигаҳдорда бошад. Салому алейкум дӯстони азиз, имрӯз 1 апрел 2021. Бародарони азиз, бародаро хоҳиш карданд ки раҳоҳӯй шидан нашидан, билет чанд сума чӣ хелай. Бародаро боз ман пешкаши шумо мегардонем, гӯш кунед. 5-соладорро гражданиё бародаро ай 4700 сомонӣ то 6050 сомония метавонанд бигиранд. 4 аз як каса дар омадам бародаро дар мин Қурғонтепа. Кадмое ки гражданӣ нест, ай рӯзи 4 то 6 5000 сомон билет ай 5000 сомон бародаро. Имрӯз якм буд, на самом деле раҳоҳӯй шидан. Ай душанбе бародаро билет гирифтан 350 нафар 4700 сомонӣ билет гирифтан, Москва Уфа паридан. Рӯзи 6, рӯзи 4 клуб Уфа ҳаст билет. Ай Қурғон вообще нест бародаро. Душанбе дар як ҳафта 2 бор ҳаст рейс. Кадмое ки гражданӣ нест, ай 4700 то 6050 сомония билет ай. Ҳар ҳафта 2 рейс ҳаст бародаро. Дар ҳафта 2 рейс. 4 аз як каса, 2 аз як каса, иҷа 4 та уҷа. Дар омадим ҳамаша короче дидем. Очрата ҳамаша аз як каса ҳама очрат истодагиян, на самом деле билет гирифта рафта аст. Бе уни имрӯз якмай ҳама билет. Пешкаш мо гардидем бародаро, бо чӣ хабарҳое шид иншоллоҳ ки барои шумо мерасонем бародарҷоно. Билет ай 4700 сум то 6050 сума. Кадом одами гражданӣ нест метавона бирава. Аз як касаро ҳар як камҷа пирсидем. Тума гражданӣ нестам бародар. Метавонам ай рӯзи 4 то 6 метавони ки бирай. Имрӯз буд 350 нафар билет гирифт бирафт бародаро. ҳар чизе ки фаҳмидем, дунистем, барои шумо пешкаш кардем бародарҷоно. На самом деле рӯзи якм ҳуй шида буд. На самом деле рост буд. Туғри ҳама билет гирифтан рафтан. Сума бародаро ҳама очрат барои билет. Ҳама очрат барои билет бародарои азиз, тамошо кунед. Аз як каса ҳама пурранд. Зинда ва сарбаланд бошед, нигоҳ кунед то ахира. Гарме ки ҳаст ки сара калд ҳаст. Лесиш даст бечора сараш. Гармай барои ҳамуа. Ядруни боға. Молодец. Алло, алло. 316. Не сомневайтесь, это выполнено вполне прилично. 567. Ох, и поезд твоей подруги.